муша бикши гуноҳа? муша киштан барои сабабиш чӣ? Дар хона мисол агар мисол ҳашаротое ҳастанд ки зиён вақте мекунанд бикшона гуноҳ нест. Мор боша, муш боша масалан. сина хонада мегардад. зиён мекунад масалан ту Мекананд, ҳеҷ гапе надора. Ҳеҷ гапе. Киштан ёро мисол дору партои бимран. ҳеҷ гап надора. Ака бисёр саволои оддие не ки бо мо мехомам ёра мардум савол додига баъд нав дар ёд мезанам мега курпашара бикши ё ки не пашара мия мекишам ёра меёдам гунаҳгор мешавам. гунаҳгор намеша. намешавад. ва чиз дигарам фаҳмидам меган ки ҳамин ҳар ҳамин ҳайвоноте ки мебинем ҳамин чизе ки мебинем меган Аллоҳ ҳамиро ба ҳамин одамизод масалан барои одамизод ва ки халқ кардаги. ҳамин ҳамаи чизе ки фақат ҳайвонорро не ҳамин тамоми дунёро ку худо мега ебанди ма мега ҳамин тамоми дунёро мега ман барои ту халқ кардам ва халақтука лиаҷли ва туро барои худам халқ кардам. барои мега одамизод вақте ки худош да парвардигорш да ибодат мекуна тамоми